Реал Мадрид яке аз дастаҳои қавитарин ва муваффақтарин дар ҷаҳон, қаҳрамони мусобиқаҳои гуногун ва хонаи легендаҳои футболӣ. Ба ҳамаи ин шаҳоматаш Реал дар тарихаш бо бозингароне рӯбарӯ шудааст, ки ба пешниҳодашон ҷавоби рад додаанд. Дар ин навор футболбозонеро қайд мекунем, ки бо сабабҳои гуногун гузариш ба Реал Мадридро қабул накардаанд. Наворро то охир тамошо кунед, вале худи ҳозир тугмачаи лайк гузоштанро фаромӯш насозед. Барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, имрӯз як қатор бозиҳои ҷолиб дар топ чемпионатҳои аврупоӣ дар нақша аст ва дӯстони мо аз ширкати 1x ба он коэффициентҳои баландро баҳри шумо пешкаш мекунанд. тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. нобиғаи итолиёвӣ Франческо Тотти ҳама корномаашро дар Рома сипарӣ намуду яке аз символҳои дастааш гашт. дар ҳайати гургони Рим ӯ 25 мавсим гузаронидааст ва дар 786 бозӣ 307 голро марбути номаш кардааст. Тотти яке аз беҳтарин ва боэҳтиромтарин футболбоз дар таърихи футболи Италия маҳсуб мешавад. оғози солҳои 2000 Реал Мадрид дар рушди худ қарор дошт. ҷомҳои сершор дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ба даст оварда беҳтаринҳоро ба ҳайаташ шомил мекард. гладиатори римиро ҳам мадридиҳо дар даста доштан мехостанд. замоне ки Тотти дар сатҳи баландтарини касбиаш қарор дошту исбот карда буд, ки яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст. новаста аз пешниҳоди кардаи Реал, Тотти ба қароре омад, ки содиқи бошгоҳи худ бимонад. ӯ қайд кард, ки барои дастае шуда аз Рома рафтан ин хиёнат аст. Реал Мадрид? Не, ман дар Рома мемонам, чунки ин ҷо оилаи ман, дӯстонам ва шаҳри ман аст. ин изҳорот намунаи беҳтарин ва содиқ будан ба даста шуда метавонад. ахиран хулосаи Тотти барои боқӣ мондан дар Рома ба обрӯи нуфуз ва карьерааш нақши калон бозид. статуси легендаи ҳақиқии футболи Италияро гирифт ва на танҳо дар Рим, балки дар тамоми Италия ӯро эҳтиром мекарданд. Тотти бо Рома ҷоизаҳои зиёде соҳиб шуд. ба монанди қаҳрамони Италия дар мавсими 2000-2001 ду ҷоми Италия ва ду суперҷоми Италия ҳам дар коллексияи ӯ ҷой доранд. ӯ ҳамчунин қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2006 гашту Италияро пешсаф карда буд. Тотти исбот кард, ки футболбоз чӣ хел бояд ба дастау шаҳраш содиқ монаду то охир шарафи онҳоро ҳимоя намояд. маҳз ба ҳамин хотир ӯро легендаи футболи муосири Италия меноманд. ҳамлагари бразилӣ Неймар, ки бо бозиҳои олияш дар Сантосу, Барселона ва ПСЖ номдор аст, дар корномааш ҷоизаҳои муҳиме аз қабили ҷоми Лигаи Чемпионҳо, ҷоми Испания, Фаронса ва ҷоми Конференсияу бозиҳои Олимпиро бо мунтахаби Бразилия дорад. дар вақташ Реал Мадрид ҷиддан Неймарро ба даст овардан мехост, зеро Неймар яке аз ояндадортарин бозингарони ҷавон номида мешуд. мадридиҳо дар ӯ ситораи нав ва лидери худро медиданд. худи футболбоз бошад, ба ҷои Реал Мадрид Барселонаро интихоб карду соли 2013 онҷо гузариш намуд. қарори ӯро бештар барои хоҳиши бозӣ бо Лионел Месси ва Андрес Иньеста қайд карда буданд. ҳамчунин мақсади қаҳрамон шудан дар мусобиқаҳои бузурги футболӣ Неймарро водор сохт, ки Барсаро интихоб кунад. ман аз диққати дастаҳои дигар огаҳ будам, аммо ба Барса омадан орзуи ман буд. соли 2013 аз Сантос ба Барселона гузариш кардам. вариантҳо зиёд буданд, вале ҳадафи кӯдакиам ин бозӣ бо пироҳанҳои Барселона буд. ҳамеша барои орзуям ҳаракат мекунам. дар ёд дорам, Реал Мадрид ҳам пешниҳоди ҳамкорӣ дода буд. дар лаҳзаҳои охир байни Реал ва Барса интихоб доштам. ба дилам гӯш кардам ва ба Каталония омадам, мегӯяд Неймар. баъди рад кардани пешниҳоди Реал, Неймар дар сатоҳатҳои зиёде соҳиб шуд. дар даста мавқеи устувор дошт ва ҷоизаҳои муҳимро ба ҳисобаш ба қайд гирифт. дар ҳайати каталониҳо 186 бозӣ анҷом дода 105 гол ва 75 асистро ба номаш муҳр задааст. ана баъдан Неймар аз ҳама трансфери бузургтарини футболӣ гашт. ӯ ба дастаи ПСЖ бо маблағи рекордии 222 миллион евро пайваст шуд. шояд ин гуфтаҳо аллакай дер шуда бошад, вале агар Неймар дар Барса боқӣ мемонд, эҳтимолан тӯпи тиллоиро ҳам соҳиб мешуд. ин фикри ман аст, қайд карда буд собиқ ҳамдастаи Неймар Луис Суарес. дар ПСЖ ҳам Неймар сатҳи баланди футболиашро нишон дод. ҷоизаҳои зиёде дар чемпионати Фаронса соҳиб шуд. бо пироҳанҳои парижиён 118 бозӣ ва 77 голро ба ҳисобаш дошт. қарори ба ҷои Реал ба Барселона омадан ва баъд ба ПСЖ рафтан аз характери рақобатпазирии ӯ дарак медод, вале ҳунари Неймар дар ҳақиқат камёфт ба ҳисоб меравад. ҳамлагари уругваӣ бо ҳунари худ дар дастаҳои ба монанди Аякс, Ливерпул, Барселона ва Атлетико дили миллионҳо мухлисонро ба худ бурда буд. дар ҳисоби ӯ қаҳрамонии Лигаи Чемпионҳо, қаҳрамонии Нидерланд ва Испания ва ҳамчунин ҷоми Амрико бо мунтахаби Уругвай ҷой дорад. Реал борҳо талош карда буд, ки Суаресро харидорӣ кунад.
бахусус баъди ҳунари зебояш дар Ливерпул. Реал ӯро нафари асосии ҳамла барои солҳои дароз кардан мехост, вале чӣ хеле ки медонед, гузариш ба дастаи мадридӣ сурат нагирифт. Суарес Барселонаро интихоб карда соли 2014 бо каталониҳо шартнома ба имзо расонид. Ин орзуи ӯ буд ки шарафи нилнориҳоро ҳимоя кунад. бо Реал гуфтушунид буд, вале агентам ба ман гуфт ки шартнома бо Барса кори ҳал шудааст. ашк резондам, зеро баъди моҷаро бо Келини фикр мекардам ки ҳамааш тамом шуд. ба Барселона то абад миннатдор мемонам, зеро онҳо ба ман боварӣ карданд. эҳсосотӣ шудам вақте ки маро ҳамчун куле муаррифӣ карданд. иқрор шудааст Суарес. дар ҳайати Барселона Суарес 286 бозӣ анҷом дода 195 гол ва 113 ассисти дигарро ба қайд гирифтааст. триои онҳо бо Месси ва Неймар Аврупоро ба по хезонда буд, зеро онҳо манъшаванда гашта буданд. дар вақти дар Барса буданаш Суарес 4 медали тиллои Ла Лига, 4 ҷоми Испания, 2 суперҷоми Испания, Лигаи чемпионҳо, суперҷоми УЕФА ва ҷоми ҷаҳони dastavиро соҳиб шудааст. аз як тараф рад кардани пешниҳоди Реал ба Суарес фоида кард. ӯ ба дастоварде ноил шуд ки ҳар як футболбоз орзуяшро дорад. соли 2020 мутаассифона Суарес аз Барса рафт, вале тарки даста кардан ба хоҳиши ӯ набуд. вақте ба ман гуфтанд ки дигар ба ҳайат лозим нестам, ҳолатам бад шуд. мушкил буд бароям. рафтанашро Суарес чунин шарҳ дода буд. баъдан Суарес бо Атлетико ҳам қаҳрамони Ла Лига шуд ва ҳоло бошад дар чемпионати Бразилия баромад карда истодааст. ҷавоби рад ба Реал додан боварии ӯро ба ҳунараш нишон медиҳад. ва ҳамин тамом дӯстон, агар шумо ҳам бозингареро ки ба пешниҳоди Реал Мадрид ҷавоби рад додааст медонед, ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.